Ассалому алайкум, бародари ҷон, созен хубе? Саломатон хуба? Ярдонади лайк ҳама ҷо хаем ва подписатсия кардон канала ҷараён метинем. Бародари ҷон, акнун иди моҳи шарифи Рамазон ҳам гузашт ва як бори дигар идои гузашта қайти бародари ҷон ва гуфтаниам бародари ҷон ки имрӯз 3 май аст ва соат 8:06 ба вақти Москва ва 10:06 ба вақти Тоҷикистон. Курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубл 176 сомонӣ доллар қадӣ бошад 14 сент. бародарои ҷон, илтимос лайк подписатсияро фаромӯш накунед ва ҳатман дар канали мо обуна шавед.